ассалому алайкум ҳамдёрони азиз иштирокчиёни канали Экоҳаёт биёгумuz Тоҷикистон ва тамошобинони аҳли ютуб, рӯзи ҳар якшумон ба хайру шодӣ бод. Умедворам ки ҳама киса хубу сеҳату саломату хонободу хушбахт ҳастед. пеш аз ҳама ҳар яки шумоёнро бо рӯзи иди ваҳдати миллӣ табрик мегӯям ва дар хонадони ҳар яки шумо ва дар Тоҷикистони азизамон доимо сулҳу субот, тинҷу амонӣ ва баракати рӯзгор доимо танинандоз бошад. хуб ҳамдёрони азиз, имрӯз бо мақсади як навори фоидаовар баҳри он нафар кирмпарвароне ки бо истеҳсоли биёгумuz машғул мешаванд, яъне тарзи дуруст обдиҳии биоракторҳо, яъне наммидиҳӣ ба кирмҳои Калифорнияро фаҳмонда дода гузарем, зеро ки ҳангоми нодуруст намми додан, яъне ки бо ҳамин умуман бо кадом тарзе ки набошад шумо об мепошед бо рӯи ҳамин биоракторҳо ва ҷое ки кирмо яъне ки зиндагӣ мекунад, ҳангоми нодуруст намнокӣ додан, яъне ки намми додан, намнокӣ аз яъне ки миқдори муайян боло рафта истода, ин ҳам сабаби нобудшавии кирмои Калифорния мешавад ва боз иловатан барои дурандароз яъне ки безараршавии озуқа, яъне ферментатсияшавии озуқа таъсири манфӣ мерасонад. боз як зарари дигараш ҳангоми нодуруст об додан, вақте ки шумо бисёр об медиҳед, афоизи меъёр зиёд, ботлоқ шуда истода шираи биёгумузҳо ба қабати поёна рафта, сифати биёгумуз паст шуда, миқдори фоизнокии гумини кислоташ, умуман таркиби сифатнокии биёгумуз хеле паст мешавад. бинобар ҳамин ман бисёр дар наворҳои гузашта ё ки солҳои гузаштан таъкид кардам ки бародарон, яъне ки техникаи бехатарии об додан ба кирмҳои Калифорния ҳаст. баъзеҳо ханда ҳам карда буданд, ҳаминам техникаш ҳаст. албатта ҳам мекор техникаи нозукӣ дорад ки ҳангоми ба қоидаи бехатарӣ риоя накардан, албатта ҳамон кор ба ваи яъне ба таъсири манфӣ мерасонад. бинобар ҳамин ман бисёр вақт таъкид карда мегузарам ки барои парвариши кирми Калифорния ва истеҳсол кардани биёгумуси аълосифат бисёр нозукиҳо дорад. аз он ҷумла бояд 4-5 амали қоидаҳои бехатарие ки бояд шарт ва зарур риоя кардан. ин пеш аз ҳама озуқаро дуруст 100% ферментатсия карда истода, ин барои навкорон албатта 100% ферментатсия карда намнокии поруро ба 70-80% намнокӣ оварда расонида, ҳарорати таркиби субстрат, яъне ҳама озуқаи тайёр кардаро ба минимум аз плюс 10 градус гармӣ то максимум ба дараҷаи плюс 25 градус гармӣ доимо дар меъёр нигоҳ доштан ва гардиши ҳаво, яъне ки об дода пресс карда хел зичнокии субстрат ки вақте ки зич шуд, гардиши ҳаво хуб намешавад, аэробни бактерияҳо дуруст ферментатсия карда, яъне поруро наметосонад. бинобар ҳамин ба ҳамин қоидаҳои бехатарӣ бояд ҳатман шарт ва зарур риоя кардан. тарзи системаи обдиҳӣ хо бо даст бошад, шлангти хоҳем ки бо ҳамин гуломедодагӣ як ваё ҳаст, таҷҳизото ҳаст, ё ки бо ҳамин мисли аз они мо хеле бошад, умуман бо системи мисли боронӣ чӣ қадар андозаи ҳамин об майда мисли шакар ё ки мисли борон бошад, ҳамин қадар намнокӣ хуб ба амал омада истода, ҳам сифати биёгумуз, ҳам дар ҳолати меъёр нигоҳ доштани намнокӣ ва ҳам барои ҳарорати таркиби поруро салқи нигоҳ доштан ва ҳам барои роҳат карда кирмои Калифорния, яъне ки шумо шароити 100% муҳайё мекунед. масалан гирем ҳамин ин албатта тарзи обдиҳӣ ба ҳар намуди порӯе ки шумо тайёр кардагӣ, яъне озуқае ки тайёр кардагӣ вобастагӣ дорад. масалан гирем ҳамин биорактора ҳамин биорактори калонба 10 дақиқа об занем кифоя мекунад, зеро ки барои чӣ порӯи ин порӯи 15-20 рӯза нава тайёр кардем ки мо кам об диҳем, агар намнокиро дар худ дурандароз нигоҳ медиҳад, яъне ки ба тоҷикиш гӯем агар чӣ мегӯяд пору қуюқ аст, яъне ки ғафс аст, аз ҳамин сабаб обро дар худ дурандароз нигоҳ медорад. агар порӯе ки масалан фарз кардем мана ин биоракторамо порӯи 3 моҳа 4 моҳа хушктар бошад, агар ин ба бисёртар об мезаред, лекин бо тарзи суст ва тез-тези кам бояд занед ки
намнокӣ дар таркиби худаш нигоҳ дорад, зеро ки хушк аст, намнокиро дар худаш нигоҳ доштанаш қиин аст. Масалан порӯи гӯсфанд мисли толқунани пору ва бин аст, чӣ мегӯяд апилка бирин аст, порӯи асп масалан гире мисли апилка намнокиро дар худаш тез қапида дурандароз нигоҳ намедорад. аз ҳамин сабаб таркиби субстратаи озуқае ки шумо барои кирмо тайёр кардагед, намнокиш аз мувофиқи меъёр паст шуда истода ҳам ҳарорати гармӣ зиёд мешавад ва ҳам намнокӣ аз меъёр паст шуда истода кирмҳо барои сабаби нобудшавиш оварда мерасонад. иловатан бар ин ҳангоми зиёд аз меъёр зиёд пошидани об, намнокӣ субстратаи реакторҳо аз меъёр баланд шуда истода тамоми тухмҳое ки кирмо баликоне гузоштанд ҳамаш пучу нобуд мешавад ва боз як маълумоти зарурӣ, обе ки шумо барои реакторҳо мепошед ҳатман pH ва шӯрнокияш дар ҳолати меъёр бошад. бинобар ҳамин ман боз мегӯям ба ҳар як кор бояд таҷриба илмашро омӯхта, тарзҳои дуруст тайёркунашро ҳамашро пурра омӯхта баъд кор кардан лозим. ин буд мавзӯи имрӯза. воқеъ саломату сарбаланд бошед. агар наворҳои мо писанди шумо ояд ҳатман тӯгнаи подписатсия лайкро фаромӯш накунед. саломату сарбаланд бошед.